Ик хоша ман файрод кардам, занг задам, гуфтам биё ба пеши ҳамун мактабтон. Ина ман дур омадам, ту қаравулӣ мекунӣ охи. Меин бири як зан бигирӣ, як кӯдакдор ша, як кӯдакта мактаб биёрӣ охи. Биё кош, созӣ. Мурдум ай кофтанта. А бача чӣ мекунӣ ту дар иҷа? На, ина охи, ай ох, мегӯям ҳамун кӯдакемо. Чӣ кардӣ? Ҳечи, ту мегардӣ дига ин ҳамиҷа қаравулӣ кардан, ҳами мактабора во ин ҳами хаса хошок кашида. Ха чӣ кунем, зиндагӣ пеш мера охи. А бача мардум зиндагӣ пеш мерава, меган мераванд кор мекунанд барои зану фарзандошон. А бача ту зан на зан дорӣ, на фарзанд дорӣ. Хай охи нагирифтаму, чӣ кор кунем, пирбача шида гаштам, нагирифтаму. Ҳамин мактаб шукронаи худо ҳатта я данун наёфта. Э, гӯш ку, гӯш ку, ман ҳафтаи дига шу мекунам, мерам, тура ки дига зан мета, тура ки дига фикрта мекунам. Охи касера ёфти рафтам нагирифтагма охи, иша мерам бо намегирам. Гӯш ку, гӯш ку, қоғиҷон. Якта ёфтам, фаҳмиди, я дугона май, ҳам ка духтараки хушрӯай, духтараки зурай ки урам ҳеч ка намегирам рай хида двори духтараки пири духтарак аю не ки чӣ ха бигум, шумо ҳар дутон парае. Мана мегирам. Ҳо, ӯ тура мегирам, ман ӯра розӣ кардагиам. Ман пешаи шукуним тура бугум ки бира ҳамура бигӣ бигирата. Раҳмат, ғами моро мехӯрӣ, раҳмат. Ҳо, ана ки медонӣ чӣ кор ки хушҷон? Бира пешаш бугӯш ки ганҷина тура гуфт ки қати ма во мехӯрӣ. Фаҳмидӣ? Бирам либосҳои ҷойравак напӯшум. Либосҳои арҷоравакта пӯш. Хта хушрӯ ку. Хта хеле бачаи симпатичный ку. Баъд хеле хеле ранги пеш ози хеле хеле гап назақа. Таъриф кунам хидмат. Серьёзно, ман барои ки тура таъриф кардагим дар пеши вай. Серьёзно. Гуфтӣ бачи нағза. Сигарет носӣ чӣ намекаша гуфтӣ? Чӣ намекаша гуфтум. Таъриф кардӣ охи? Ох, ту чӣ мекашӣ? Чӣ намекашӣ кӯйра? Не, хуб бо таъриф кардӣ. Ман фақат таъриф кардам, гуфтум не ки фақат ҳезим мекаша бечора. Ман ҳозир ман либосҳои ҳаҷоравак ман мепӯшум хулоса. Як сару ман мешум. О, офтоб дамондагим гарм шидагиам, мерам сар ман мешум, либосҳои ҳаҷоравак мепӯшум. Мерам айно бугум ганҷина гуфт мара мегирам. Бугу ганҷина гуфт, медонӣ дар куҷоя? Поёни мактаб да гуфтум бира да та як вай бес чинор бе. Чинори калон охи. Чинори калоне ки мерафтем бозӣ мекардем ку санчил бозӣ. Чораҳа, чораҳа. Ан ҳамун ҷода истодаги дора, фаҳмидӣ? Майли. Бира обозӣ ку биё, ан ҳамун су бира биё, короче ман ҳамуро оз мегум ки ҳаминҷа бе миёяд пешат. Бугум ганҷина мара рӯйка мара мегира. Ганҷина рӯйка бугум мегира. Айнон ту гавзан мегира? Айнон ма гавзан сад. Э, чума барам. Э, бонди чута ма. Майли, ина ма мара. Рафша тез, ай. И тари ҳоталияе, ҳотай чия вай. Ҳами чута ма мебарам, ҳами чуа. Ма ҳами тира ёрдам накунам дига, кира мекунам, ҳафтаи дига тӯй дорум, миёй дар тӯй ман мезим. Ассалому алайкум. Гумша пеша. Бахшиш. Бахшиш. Ассалом. Э, бира гумша, ма ӯ духтарои фикр мекардагӣ ту нестам. Бахшиш апа. Бахшиш. Ной ма сайёра. Лабай. Мегум ной ма сайёра. Лабай, нафаҳмидам. Мегум ной ма сайёра. Сайёра? Ҳо. Аз шиносоӣ мамнунам. Мамнунам. Тамом. Чӣ? Апай ганҷина рӯй кард, гуфт ки шумо апай ганҷина рӯй кард? Ҳо, гуфт айнои ман бира ҳамун духтарака гавза тура мегира гуфт. Ҳо, вай апай ганҷина ки вай сухани вай шикаста намешавад. Ҳо, ҳеҷ гап не, як гирифтан боша мегирем та. Ҳа, гӯш кун. Лабай. Яду савол дорум та. Савол? Ҳо. Ай математика неста охи? Э, не, ки хай бегап занам ба мефаҳми ай чия. Майли, раҳмат. Нос мекашӣ? Нос? Ҳо. Не, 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 ба номи худо, ман нос ҳайку, нос дидагӣ набудам дар ҳаётум, не. Хай сигарет мекашӣ? Сигарет? Не, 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 сигарет, акай ҳотали кашидагия дагимча, не. Хай ақаллан кальян мекашӣ? Кальян, кальян ча? Э, ҳа, дар кино дидагӣ будум, ҳо, кино да. Апай ганҷина, чӣ кор кардагӣ? Хеле кашидагӣ нест омад дар ҳаётум. Э? Лаба. Э, вай сигарет кашидеса? Ҳо, вай акай ҳотали ном дора. Ман дар инҷа қаравлӣ мекунам, вай уборчитаем ёрдам мекунам ҷода. Ӯ одати безеб дора, сигарет мекашам ҷода. Э, я файро намекуниш, а? Ҳози, ва брачкама. Акай ҳотали! Э, ча биё ябор янга ташноша. Да пеши хай бо хай Майли, фаҳмидам. О, чо кардӣ? Сози ака ҳотали нағзи сантиқа. Коро хуб ама тиди? Ака янга та ошносӣ омадагим, падвади нака як чорта ту зану. Майли. Гап нест ака. Ака ҳотали брачка. Хизмат я шогирда. Шино шакам тализан ма занчавандан. Мегирим шо. Тай даст ҳами одам дар калон шидагием энамҷа. Братчикам. Конечно. Ай вақтҳои бекорида ҳами қати асаба ором мекунем. Да. Ҳами қафел безем. Чанд бор насиҳат кардам гапа нагирифтам. Ҳами хене ка? Хай фели бада ё фели бада партон. Охи братчика яка тали. Хай мада мумкина я саволш. Майли майли. Мегум шумо сигарет мекашед? Охи гуфтум ку фели бадам ҳами я сигарет кашия. Хай охи сигарет. Братчика на ки янга да маъқул нест сигарет каш. Одами нушка сигарет каш маъқул нест. Янга накаш. Акаҷон ҳамеша то охира бикашам дига бас мекунам. Тоба кафам дия? Тоба кардам, тоба, тоба. Хай сигарет ҳам бикашем. Чӣ мега янга? Янга чӣ биташа кане чӣ нигоҳ дора? Ва. Не биташа? Рост гап янга ҷон надорам дига. Е хай дасанги дата мегирам этум. Ман назаждал. Э дарду даги. Дарду даги. Чӣ нигоҳ дори бира охи? Брачка пай корча. Ози баъди чӣ биё калата мекунам. Э брачка бира кора така. Ай гисенш кунам. Одати бензин неки. Ҳа, не. Не, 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 ман не ман. Намекашам. Ҳами кама ҳами кашидани ҳами да ҳавас дорам. Агар накашам бовар кун мегум ки. Э, мегум ман дига хешидум биё ягон прогулка равем. Хай ҳозир. Худо ҷони марги кина бар. Мере? Мегум чи ягон Чока? Хай дига ку гап занудӣ? Ганҷине. Чока? Чине, дастма бигирам. Мал? Э? Лаба. Мегум ӯ мардака би. Чокада? Уна нигоҳ кун чӣ кор кардеса? Ҳа, бетан бихудо нос кашидестан. Гандашу мебинам ранги гимир. Ҳо, ҳо, я файро ки қабиё насиҳатш кунам. Буда? Насиҳатш мекунӣ? Ҳо. Ҷа биё. Тез кун. Лат мехӯри оли. Ҷа биё. Ку ҷа биё? Ай, бушар намедонӣ. Ҷа биё. Гӯш кун янга насиҳатҳои янгата гӯш кун. Чуа хеле беақли пидаразӣ мекунӣ? Чуа нос мекашӣ? Чуба нос мекашӣ? Кайф мекунем, кайф ало мекунем. Э, айн ба намедунӣ? Хай ба чӣ истоди? Охи бите халтата ман бикашам? Нос кашидӣ. Аба, шарҷон рафтам. Нос кашидӣ? Нос кашидим. Ана рафтем. То чӣ гапе бугу гапро гӯш мекун рафтам. Нос кашидӣ? Э ҷон. Лабай. Биё ягон чӣ гап зан ки сарам ором шава. Ай не ту гап назан. Гӯш кун. Инам чинор дидаси, а? А, дидагим. Я ҳа 40 сол ҳам. Гӯш кун мара. Инам чинор ҳами агар забон медошт, а? Ҳами ишқи маву ту да чӣ баҳо медод? Ҳами чинор? Ҳо. Охи ман ҷон метонам охи. Ха мисол, а? Ҳо. Ба фикри ма бугун хафа намешавад. А не чӣ? Ба фикри ман агар ҳами чинор забон медошт, авҳоли ману тура дидан, ишқи ману тура дидан кун. Хоб. Мегуфт бар падарат наълат ганҷина ба ҳами арӯси ёфтагӣ. Чӣ?